салом дӯстонам, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. раҳмат, ки моро тамошо мекунед, суханҳои нек менависед, лайк мегузоред. ба ҳамаи онҳое, ки тоза ба канали мо пайваст шудаанд, хушомадед мегӯям. агар видеоҳои мо ба шумо маъқул шуда бошад ё ин ки маъқул шавад, обуна шуданро фаромӯш насозед. мо ҳоло ҳам дар Горно-Алтайск, дар хонаи падару модарам қарор дорем. ҳозир мо ба ҳавлияшон меравем. ва инҷа кӯчо барф хунук 30 градус бифурмад. 30 градус саҳар 34-35 буд, ҳозир 30 градус хунук. баъд инҷам хеле ҷо буд. инҷа Горно-Алтайски бисёр шаҳри зебо, аҷоибот. не бо ҷой наст бахай. инҷа ана офтоб соат 10 рӯз. хонаҳо, ҳавлиҳо. инҷа як вақт ҷоҳои аҷоиб тамошо, боғи ошиқон ҷой хушрӯй буд. ҳозир бошад ана зимистон ба ях кардагӣ. мана дида ана ҳамиҷа дарёча буд. ҳозир бинед ному нишонаш нест. инҷа ҷои саёҳатӣ туристическое место мегӯям. ана ҷойҳои зебо бисёр дорад, вале ҳаво хунук. ягон ҷои тамошо рафта намешавад, лекин худо хоҳад, агар ҳаво гарм шавад, биёем, насиб бошад, нишон метиҳем. экономический техникум будааст. инҷа авторегион, автошкола. инҷа хонаҳои ҳавлӣ омадем. дар ин ҷо хостам пеш аз рафтан як нони ба ширу 3 равған тайёр кунам дар алоб. ба мо дар ин нон дар кор мешавад 1 литр шир, 400-450 грамм сливочное масло ё ин ки маргарин ва 1,5 қошуқ намак ва 2 кило орд. ҳамаи инҳоро аввал ширро камтарка гарм мекунем, то ин ки равған об шавад ва ҳамаашро нағзакак омехта карда ана ҳамин хел хамир тайёр мекунем. хамири мо бояд сахт бошад. хеле ки дида истодем. ана хамирро мемонем дам гирад. дар ин ҷо алоб мекунем, то ин ки дег тасбон шавад. ана хамири мо ҳам дам гирифт. хамирро тунук мекунем. шумо метавонед аз ин хамир 2 то тайёр кунед. ман имрӯз 1 то калон тайёр кардам. ана ҳамин хел хамирро тунук мекунем. ростига ман дар хона, дар болои плитка, дар болои газ бисёр хел нон мекунам, барое ки назм мебинем. лекин дар алоб, дар деги калон ин дуюм бор аст ки ман карда истодам.
бояд мо нонро нағзакак тунук кунем, барои он ки вақте ки мо ба даруни дег мемонем боз ҳам ҷамъ шуда омадан мегирад нони мо. Акнун ана чӣ хеле дида истодед, хамирро нонро мо нағзакак тунук кардем. Акнун мебарем ба берун ба даруни деги тасвон. ана хамирро ба даруни дег мондем. чӣ хеле ки гуфтам, хамир боз ҳам ҷамъ шуд. боз ана ҳамин хел бо дастамон ҳамин хел тез тунук мекунем то ин ки ба деги тасвон тунук пазад, ғафс напазад ба даруни деги тасвон. ана тез тунук кардем. дег бояд аввал тасвон бошад ва алов баланд бошад дар аввали пухтанамон. барои он ки агар масалан аз аввали пухтан дег на он қадар тасвон бошад, масалан ё ин ки алов аммо паст бошад, нони мо тезтар дарунаш мепазад ва мо чапа карда наметавонем. барои ҳамин пеш аз ҳама дег алова баланд мекунем. баъд аз тарафи дигарашро ки гардондем, аловро пастакак карда мемонем то ин ки ҷӯшида нағзакак пазад. ана михел дигар тарафашро гардондем. чӣ хеле ки мебинед, нони мо аз серавған буданаш ана ҳамин хел кафид аст. то додан мегирем то пухтанаш. акнун нонамонро ана ҳамин хел чапа карда мемонем. то баъд аловро пастакак мекунем. агар хоҳед даҳони сарпӯши дегро маҳкам мекунем, агар нахоҳед не, фарқ надорад. ва оҳиста оҳиста нони мо пухта меистад. нони се равғани мо ҳам тайёр шуд. акнун аз дег мегирем. ана бинед чӣ аҷоиб шудааст. шумо ҳам метавонед барои хонадони худ ана ҳамин хел нони се равған тайёр кунед. умедворам ки ба ҳамаи шумо ва аҳли оилаатон маъқул мешавад. дар ин ҷо модарҷони ман ана ҳамин хел бо ана ҳамин хел риштаҳо барои ванна мачалка бофида истодаанд. хостам камтаракакам бошад ба шумо нишон диҳам. агар шумо хоҳед дар оянда тарзи пурраашро нишон медиҳам ки чӣ хел масалан бофидан дар кор, ба кадом тарз бофидан дар кор нишон медиҳам. бофидани ин мачалка хеле осон аст. рост дар аввал камтаракак душвор метавад, лекин агар мо бо диққат нигоҳ кунем бофида метавонем ва метавонем ки дар як рӯз
чанд дона ҳами хел мачалкаро бофем. Мачалкаро ҳам бофида тамом карданд. бинед аҷоиб зебо омадааст. мо бошем акнун мебароем баро, яъне ба хонамон бармегардем. мо ба роҳ баромадем. чӣ хеле ки дида истодед, мо ба тарафи хонамон рафта истодаем. соат ҳозир 5:30 аст, мумкине 5 аст. мана шаб ҳам шуд. мо расидем ба хонамон қариб. хайр, дар паноҳи Аллоҳ бошед. то блогҳои оянда. худоёру Қуръон мададгоратон бошад.